духтарако боз ҳам як аксияи зури зура ҳозима шумода нишон метиҳам. Иҷара малакай қариб 10 бор зиёд шумода тавсия додагим. Ина марҳамат боз ҳам новинкаҳои фасонжона аксия кардагиян. Биёен 60 сомон. Диден ауна худаш арзон буд, боз ҳам арзонтар кардан. 60 сомон. Инам хе куртаҳои фасон ҳамаш 60 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи бо брук доштиян. Диден духтарако брукошон кати 60 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза 5 қатор. Марҳамат биёен. Ма рақамашона мемонам. Агар суроғашона наёфтен марҳамат муроҷиатшон бикунен. 60 сомон кадомиша ки мегирен 60 сомон айра бинен. 60 қа хушрӯчаян. Ина марҳамат 60 сомон ҳардумеша дидестен. Ина ҷинсако бо брукошон катя иам 60 сомон. Мана ин киртоям 60 сомон. Ира биден чихе паплинакои фасон. Размер меёбанака? Дидена то 58 размер ҳаста. Иқайглак шрувае ина ира биден духтаро. Мана марҳамат 60 сомон. Кадомиша мегирен брукошон кати киртапочои фасон 60 сомони. Марҳамат духтаро. Хеле двойкаи белмандой ҳам ҳастай, кам монда буда, я 20 дона монда буда. Иёям 60 сомон шудагай. Бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза марҳамат 5 қатора. Ина сангчадорро диден чихе хушучан. Ҳамёшам 60 сомон духтаро бовар мекунен. Ина марҳамат нигоҳ кунен да. Ина кирторам чихе хушучай. Ҳамёшам почошон катян 60 сомон. Иша ишта фасона, иша ишта фасон. 60 сомони духтаро мана. Марҳамат ина модела кора бинен. Мана 60 сомон. Кадом меша дидестен? Ина духтаро барои шумо 60 сомон. Аями размери майда сар карда то размери 58 меёбен. Ями қақшуча ира бинен 60 сомон духтаро. Успет кунен тамом нашида биёен харид кунен. Паплинакошон бо ҳамаш паплинаи хушрӯай духтаро. Ав сакаки фасонакай мана. Ишам 60 сомон. Грандиозный распродажа рафтестай. Успет кунен ки тамом нашида омада харида тунен. Мана марҳамат 3D шам ҳаста диден. Ина иноям духтаро ва и платьяра бинен. Чихе хушрӯчай. Иам 60 сомон. Че материалша бинем? Ҳарир, паплин ҳарир. Ай диден духтаро чихе хушрӯ. 60 сомон. Марҳамат биёен тамошо бино. Ҳамаш 60 сомони. Мана ина итальянкоям 60 сомон шудагиай. Диден глос чихе хушрӯай. Мана марҳамат ҳаминошам 60 сомон шид. Иша ишта фасон, иша ишта фасон. Ҳамаш хулас 60 сомон. Икои арзон мепрсиден духтаро ака нигоҳ кунен. Та охира тамошо кунен. Ина мино ҳамаш барои шумо 70 сомони шудагиай. Двойкаям брукошон кати беҳад паплинакои хушрӯ. Размеро бошад аз 50 то 56 ҳаста. Ина марҳамат нигоҳ кунен. Иҷо киртапочаям аст, двойкаям аст. Якта ба якта та охири навро тамошо кунен. Боварӣ дору маҳқултон мешава. Бозори Корвон духтаро, бозори Корвон даян бинен чиқа дарози хушрӯан. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 11 дарвоза 5 қатор. Мана биёен инами 5 қаторда тамоми намуди двойкора киртои фасон киртапочои хушрӯра бо нархи арзон харидорӣ карда метавонен. Мана бинен хушрӯгиша 70 сомоне духтаро бовар мекунен. Бо размероку размерои зури зур ай 50 то 56 ҳастай. Ина иша ишта фасон, иша ишта фасон. Гилакои хушрӯ ҳамаш гил майда дар корай, гил калон дар корай ҳамаш ҳастай. Диден чихе фасонакан. Нарх боша беҳтарин нарх 70 сомон. Брукошонам калони хушрӯ духтагай. Марҳамат ина каседа дар кор биёен ина бо интихоба бинен. Чихе зиёда интихобош. Гилои итальянка доран бинен. Духтаро чихе гилош фасонакан. Марҳамат ҳамаи ҳамино бо нархи дастрас барои шумо пешниҳод шудагиай. Тамошо бино успет кунен, тамом нашида харидорӣ кунен. Инаи адрасиёра бинен, бисёриё атласиву адраси мегуфтан. Ин ҳастай. Иёшам 70 сомонай духтаро бовар мекунен. Мана марҳамат беҳтарин варианто бо нархҳои дастрас дар анами нуқтаи савдо. Бори дигар такрор мекунам. Ира бинен чихе хушрӯчай. Бори дигар такрор мекунем духтаро ки бозори Корвон айҷа тарафи Тило бозор 11 дарвоза 5 қатор. Инами 11 дарвоза ки диромаден 5 қатор мебиёен анами нуқтаи савдода тамоми намуди киртои фасона бо нархи дастрас метонен ки пайдо кунен. Дидена духтаро ина паплинакошам бинен чихе паплинакои ғавси фасони хушрӯчай. Мана иноша бинен бо ира бинен чихе хушрӯчай. Ҳаминошам нархошон духтаро
70 сомон. Мана ҳамин навор кадом меша ки мебинен ҳамаш барои шумо 70 сомонӣ шудагиай. Мана бор бисёр дора нигоҳ кунем пачка омадагиай идвойко. Ина барои савдо мегирен, барои хитон мегирен духтаро биёен. Ира нигоҳ кунен охи чихел хушрувай. Мана ҳамаи ҳамино гулошон аҷоиб фасонай гулакои хушруда омадагиай. Духтаги тайёра ке ира бинен ягон ҷодаи нарх нестай духтаро. Ина барои савдоям гирен беҳтарин вариант 70 сомон брукушкати барои хитонам бигирен. Ина мисол беҳтарин. Мана нархи арзони арзон. Гул дарақат ҳам бисёрия 20 намудае. Ира бинен ишаишта фасон. Барои шумо ҳамаи ҳами 70 сомон ай духтаро. Мана анори гули анори бисёр мепурсан. Диден двойка да омадай гули анори. Мана ҳамаш пешакошон тупма дора. Мана абманка нестай то поёна тигмаш кушода мешава брукошон кати якча брукшам нишон ченака. Мана марҳамат ира бинен дарози хушруван. Мана брукошона бинен. Диден брукошон кушоти хушрувай. Мана марҳамат. Гохелиш сиёҳай, баъзеҳош нигоҳ кунен тамошобино, баъзеҳош сиёҳай, баъзеҳош брукош ранги кирташай. Мана марҳамат. ҳамашонам хел кушотаки фасон духтагай. хулоса биёен духтарако анами нуқтаи савдо интихоб зиёдай. ҳами болопушако ҳами хехшруан духтаро бори гуанҷоай. Ина марҳамат акция шидагиай сера светкале ки кам мондагиай духтаро успет кунен нархшон 60 сомон бовар мекунен 60 сомон кирташам аста. Ина кирташам ҳастай 60 сомон материалш аҷоиба хишруай. хулоса духтарако каседа дар корай 60 сомони бо шарфу мёнбандам доштай. Диден ина модело бозори Корбон тарафи Тило бозор 11 дарвоза 5 қатор биёен акция рафтеста хели нархо кати ягон ҷода ҳеҷ зора намёвен. Лекин нуқтаи савдо да ҳаст бо киса дорам. Диден аҷоибот 60 сомон духтаро.